салом ба бинандагони барномаҳои телевизиони Тоҷикистон. Нашри навбатии барномаи сиёсии таҳлилии дурнаморо аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Мо дар ин барнома ба нақша гирифтем, ки аз рушду пешравии инфраструктури соҳаи сохтумону меъмории мамлакат, ки ба хотири шоиста пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти Тоҷикистон лоиҳаҳои гуногунро дар бар мегирад, маълумотҳои муфассалро пешкашатон гардонем. Лутфан таваҷҷӯҳ намоед ба муҳтавои барнома. марҳилаи нави рушду тараққиёти замони соҳиби истиқлолии кишвар. дар даврони истиқлолият ҳазорҳо иншооти таъйиноту гуногун сохта беистифода дода шуданд. рушди соҳаи сохтумону меъморӣ дар 10 солаи охир ва бунёди тарҳу лоиҳаҳои муосир бо нигоҳи дигар. агар қиёс ба 10 соли қабл нигоҳ андозем, худи сохтумонҳо, худи лоиҳаҳои сохтумонӣ, худи мавзӯи сохтумон куллан фарқ дорад. истиқлолияти давлатӣ ва пешвози шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолият дар саросари мамлакат. айни замон вобаста ба пешвоз гирифтани 35-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаҳои биноу иншоотҳои саноатӣ, маъмурӣ, ҷамъиятӣ таҳия карда, лоиҳаҳои мазкур барои аз ташкил гузаштан ба раёсати экспедитсияи давлатӣ пешниҳод карда мешаванд. рушди сохтумону меъморӣ ва бунёди иншоотҳои муосир ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои ҷаҳони муосир. дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат тамоми бинову иншоотҳое, ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ гардиданд, дорои инфраструктури муосир буда ба талаботи ҷомеаи имрӯза ҷавобгӯ мебошад. лоиҳаҳое ки имрӯз тарҳрезӣ мекарда ҷавобгӯ ба талаботҳои стандарти ҷаҳони муосир бо як усулҳои нави шаҳрсозӣ сохта ба истифода дода мешавад, ки аз биноҳои пештара ба кулли фарқ мекунад. баҳри ободии ватан ва сазовор пешвоз гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлолият ҳадафҳои мушаххас амалӣ мегардад. ба хотири шоиста пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми сохторҳои кумитаи меъморӣ ва шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон азми худро ба он равона карданд, ки то дар иншоотҳои наве, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда истодааст, тамоми мероси фарҳангӣ ва пурғановати таърихиамон дар ин марҳила таҷассум ёбад. ният дорем, ки як муҳити мусоид барои зисти аҳолӣ, як фазои пешрафтаи соҳаи сохтумон бояд бунёд созем. таҷрибаҳои пешқадаме, ки дар дигар давлатҳо ҳастанд, аз худ карда як Тоҷикистони ободу зебо бисозем. роҳи Тоҷикистон ба сӯи ояндаи дурахшон.
сохтумон ва меъморӣ барои ҳар як кишвар имрӯз василаи такони ҷиддӣ бахшидан ба рушди иқтисодии кишвар маҳсуб меёбад ва ба ҳамин васила ба хотири шоиста пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти тоҷикистон ва барои боло бурдани мавқеи сиёсии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон аз тарафи кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тибқи стратегияҳои пешбинигардидаи давлату ҳукумат як қатор лоиҳаҳо тартиб дода шуда барои амалишавии он кору фаъолият мебаранд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтмон ҳамчун соҳаи калидӣ диққати аввалин дараҷа медиҳанд. Бо сифориш ва ҳидоятҳои сардори давлат дар даврони истиқлолият ҳазорҳо иншооти таъйиноти гуногун сохта ба истифода дода шуданд. Сохтмони бино ва иншоотҳои гуногун ба монанди иншоотҳои бузурги стратегӣ, нақбҳо, нерӯгоҳҳои барқи обӣ, бино ва иншооти таъйиноти иҷтимоӣ, фарҳангӣ, муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои тандурустӣ сохта ба истифода дода шуданд. Сохтмончони мамлакат дар ҷодаи соҳаи сохтмон ва умуман дар иқтисодиёти кишвар ҷойи калидӣ доранд ва дар амалишавии ҳадафҳои стратегии мамлакати мо роли ҳалкунанда мебозанд. агар қиёс ба 10 соли қабл нигоҳ андозем, худи сохтмонҳо, худи лоиҳаҳои сохтмонӣ, худи пудратчиҳои сохтмонӣ, дар кул умуман худи мавзӯи сохтмон куллан фарқ дорад. барои он ки 10 сол қабл сохтмончиҳо дастрасӣ ба техникаву технологияи муосир надоштанд. имрӯз қариб 80-90% пудратчиҳои сохтмонӣ, корхонаҳои сохтмонӣ, корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ дастрасӣ ба техникаву технологияи нави сохтмонӣ доранд ки ин ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ хеле нишондиҳандаҳои мусбӣ оварда мерасонад. хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ дар миқёси ҷумҳурӣ дар 7 минтақа намояндагоҳи худро дорад ки аслан вазифаи асосии онҳо назорати сифати лоиҳаҳо, назорати равиши иҷрои корҳои сохтмонӣ, назорати маҳсулотҳои сохтмонӣ воридшаванда ва дар дохили ҷумҳурӣ истеҳсол риёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозии кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти кории хешро дар асоси низомнома пеш мебарад ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 4 сентябри соли 2014 таҳти рақами 585 тасдиқ карда шудааст. дар асоси низомномаи мазкур риёсати экспертизаи давлатии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки экспертизаи давлатӣ ба ҳисобгирӣ ва ё асоснокунии техникию иқтисодии лоиҳаҳоро дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон барои сохтмон, таҷдид ва аз навтаҷҳизонии техникии корхонаҳову бинои иншоот новобаста аз манбаи маблағгузорӣ ва шакли моликияти иншоотҳо амалӣ менамояд. Кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии тоҷикистон меъёру қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои меъёрии ҳуқуқӣ гузаронида шуда
дар раванди он мутобиқи ҳуҷҷатҳои лоиҳавӣ ба талаботҳои санитарию эпидемиологӣ, экологӣ, бехатарӣ аз сӯхтор, бехатарӣ конструктивӣ, ҳифзи мероси фарҳангӣ ва дигар талаботҳои санъатҳои меъёрии шаҳрсозӣ муайян гардида, аз натиҷаи баррасии лоиҳаҳо ба фармоишгарон хулосаҳои мувофиқ будан хулосаи мусбӣ ё ин ки мувофиқ набудан хулосаи манфӣ дода мешавад. имрӯз ки дар ҷаҳон зиёдшавии аҳолӣ сабабгори бештар гардидани талабот ба манзили истиқоматӣ, маводи озуқа ва ҷойи кори доимӣ гардидааст, дар ин замина аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ ва созмонҳои минтақавию байналмилалӣ барномаҳо барои таъминоти аҳолӣ таҳризӣ менамоянд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз баромадҳои худ аз ин матлаб ёдовар шуданд, ки то соли 2050 шумораи аҳолии ҷаҳон эҳтимоли расидан то 9 миллиард нафарро дорад ва шумораи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад эҳтимол дорад то соли 2050 ба 15 миллион бирасад, ки аз ин рӯ бояд баҳри таъмини зиндагии шоистаи аҳолии кишвар аз ҳолу иқдомҳои ҷиддӣ гирифта шавад. дар дарони истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони манзил хеле рушд ёфта истодааст. ҳар сол зиёда аз ҳазорҳо метри мураббаъ сохтмон манзили сохта ба истифода дода мешаванд. ҳоло барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон таъминнокӣ ба манзил 11,1 метри мураббаъро ташкил медиҳад ва дар назар аст ки то соли 2030 ин рақам ба 17 метри мураббаъ барои ҳар як шаҳрванд расонда шавад. вобаста ба нақши чорабинии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи меъморӣ ва сохтмон назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ нақша чорабиниҳои дохилии идорави худро таҳия намуда тибқи он амал намуда истодааст. чхеле ки ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди бемайлони соҳаи меъморӣ ва сохтмон бениҳоят дар сатҳи баланд аст. оид ба рушди корхонаҳои саноатӣ ва боғчаҳо, мактабҳо, манзилҳои истиқоматӣ, лоиҳаҳо таҳия шуда истоданд ба хотири пешвоз гирифтани ҷашни 35-уми солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷамъият савми кушодаи коррезлоиҳа барои таҳия намудани лоиҳаҳои таъминоти обу нӯшокӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худ паҷгоҳи лоиҳакашии саноатсоз ҳамчун ташкилоти лоиҳакашӣ назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмон назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ташкилоти лоиҳакашӣ иншоотҳои саноатӣ, иншоотҳои маъмуриву истиқоматӣ дар қаламраи ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият намуда истодааст. дар муддати фаъолияти ташкилот аз тарафи мутахассисони ташкилот лоиҳаҳои бинову иншоотҳои саноатӣ, маъмурӣ, ҷамъиятӣ таҳия карда, айни замон дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди амал
қарор доранд. айни замон вобаста ба пешвоз гирифтани 35-солагии ҷашни истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ташкилот таҳияи лоиҳаҳои заводи цементбарорӣ дар шаҳри Душанбе, заводи цементбарорӣ дар ноҳияи Айнӣ, инчунин корхонаи коркарди Мирс дар минтақаи Зарафшони шаҳри Панакент мавриди таҳия қарор доранд ки лоиҳаҳои мазкур барои аз ташкил гузаштан ба раёсати экспедитсияи давлатӣ пешниҳод карда мешаванд. айни замон лоиҳаҳое ки аз тарафи паҷӯҳгоҳ ҳамчун иншоотҳои стратегӣ таҳия гардиданд, лоиҳаи бинои парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон ки айни замон сохтмонаш бо сурат идома дорад ки ин ҳам як тӯҳфа ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. корхонаи воҳиди давлати Лоякаш дар 58 шаҳру ноҳияҳо корхонаҳои фаръӣ дорад ки ҳамагӣ зиёда аз 500 нафар мутахассисони ҷавон дар ин корхонаҳо фаъолият менамоянд. корхонаи мо асосан бо лоиҳакашӣ ва тарҳези биноҳо, иншоотҳо, ҷобаҷогузории иншоотҳо дар маҳалҳо, бурдани назорати муаллифӣ дар иншоотҳои сохташаванда ва ғайраҳо машғул мебошанд. ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мо нақшачорабинӣ кардем. бо ин нақшачорабинӣ дар шаҳру ноҳияҳо лоиҳасозӣ сехҳо, иншоотҳои хурди истеҳсолӣ, иншоотҳои маишӣ, ҳамчун ҳаммом, ҳамчун майдончаҳои варзишӣ махсус гардонида шуда, дӯконҳо ва марказҳои хизматрасонӣ, мактабҳо, синфхонаҳои иловагӣ, боғчаҳои кӯдакон ва зиёда аз 37 шаҳру ноҳияҳо аз навсозии боғҳои марказии шаҳру ноҳияҳо кардем. майдонҳои парчам ва нишонро кардем. барои истироҳати мардуми маҳаллӣ бисёр роли калон мебозад. дар ҷаҳони муосире ки мо ҳоло зиндагӣ дорем, вазифаи сохтмончиён на танҳо лоиҳакашии намуди зоҳирии бино ва иншоотҳои гуногун мебошад, балки аз рӯи стандартҳои ҷаҳонӣ тарҳи сохти дохилии он бояд аз ҳама гуна шароити зарурӣ бархурдор бошад. инчунин сифати мустаҳкамии бино дар мадди аввал буда ва аз рӯи бехатарии экологӣ лоиҳаҳои муосир дар ин замина бояд тарҳрезӣ шавад, ки хушбахтона имрӯз лоиҳаҳое ки аз ҷониби ниҳодҳои кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод мегардад, бештари онҳо ба ин талабот ҷавобгӯ ҳастанд ва барои натиҷаи заруриро ба даст овардан аз назорати қатъии хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ, раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозӣ гузашта барои шурӯъ кардани иншоотҳои пешбинигардида иҷозат дода мешаванд. лоиҳаҳое ки имрӯз тарҳрезӣ шудаанд аз лоиҳаҳои пештара чӣ фарқият доранд? қайд кардан ба маврид аст ки лоиҳаҳое ки имрӯз тарҳрезӣ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлати лоиҳакаш тарҳрезӣ мегардад, ҷавобгӯ ба талаботҳои стандартии ҷаҳони муосир ки имрӯз мо ба баробари давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон қадам монда истодаем, баробари онҳо бо як диди нав, бо як усулҳои нави шаҳрсозӣ сохта ба истифода дода мешавад ки аз биноҳои пештара ба куллӣ фарқ мекунад. ба монанди таъмини ҳавотозакуниҳо дар роҳравҳо, инчунин бехатарӣ аз сӯхтор, инчунин маркази ягонаи ҳисобкунакҳои барқӣ ва обӣ ки онҳо дар биноҳои пештара ба назар намерасид ва имрӯз дар ин бинои ҷамъиятие ки аз ҷониби корхонаи воҳиди давлати лоиҳакаш тарҳрезӣ шудааст, ҳамагӣ дар як ҷо ҷамъ омадааст. чӣ тавре ки маълумот гирифтем, ҳама он системаи бехатарӣ ва коммуникатсия дар як нуқта ҷамъоварӣ шуданд ки ин чӣ афзалият дорад? дар системаи ягонаи бехатарӣ ва коммуникатсия дар як тараф ҳисобкунакҳои обӣ ва дар як тарафи дигар ҳисобкунакҳои барқӣ ҷой карда шудааст. инчунин системаи ҳавотозакунӣ низ дар ин нуқта пайваст шудааст. ҳамзамон системаи оташхомӯшкунӣ ки инҳо барои ҳангоми сарзадани сухтор тариқи автоматӣ ин системаи ҳавотозакунӣ дар дигар ошёнаҳо баста шуда, дар ин ошёна фақат ҳавои ғайр ҷамъ мешавад ва ба воситаи системаи оташхомӯшкунӣ онҳо зудтар хомӯш карда мешавад ки қувваи тавоноӣ ки мисол як ошёнаро пурра аз ҳангоми сарзадани оташ хомӯш намояд. инчунин
дар як нуқтаи ҷамъ овардани ҳисобкунакҳои барқи обӣ аз он бартарияташ дар он аст ки ҳангоми барои ҳисоб кардани маблағи истифодашудаи моҳона омадани ҳисобгар аз шабакаи барқ ва об ба истиқоматкунандагон халал нарасонанд ва дар ин ҷо худашон ба тариқи автоматӣ ҳисоб карда ба шаҳрвандон пешниҳод намоянд. ҳафтод адад иншоотҳо банақша гирифта шудаанд барои сазовори истиқбол намудани ҷашни 35-солагии Соҳаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. аз он 136 адад дар шаҳри Душанбе ташкил медояд ки ҳамаи иншоотҳои дар тӯли 5 соли оянда сохта мешаванд таҳти назорати хадамоти назорати давлатӣ меъморӣ ва сохтмонӣ қарор дорад. ба хотири шоиста пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми сохторҳои Кумитаи меъморӣ ва шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистон азми худро ба он равона карданд ки то дар иншоотҳои наве ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда истодааст тамоми мероси фарҳангӣ ва пурғановати таърихиамон дар ин марҳила таҷассум ёбад. тарҳу лоиҳаҳои зерсохторӣ дар замони имрӯза инъикосгари рушди иқтисодии ҳар як кишвар гардидааст. рушди сатҳи иқтисодӣ бо созии моделҳои инфраструктураҳои муосирро таъмин менамояд. имрӯз дар ҷаҳон шаклҳои нави мавқеъсозии сиёсӣ ба вуҷуд омадааст ки давлатҳо ба хотири рушди фарҳангу сиёсатҳои худ аз равишҳои шаҳрсозии муосир истифода мебаранд. аз ҳамин хотир аст ки дар ҷаҳон санъати нави дунёсозӣ ба вуҷуд омадаасту дар ин раванди ҷаҳонишавӣ мавқеъсозӣ дар баробари шаҳрҳои пешрафтаи ҷаҳон ва мавқеи сиёсӣ бунёд кардан дар ин раванд аз талаботи сиёсати имрӯзаи ҷаҳонӣ гардидааст. ҷиҳати ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи январи соли 2022 ба тасвиб расид. дар асоси ин фармон бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нақша чорабиниҳо оиди ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардид. бо назардошти пеш бурдани корҳои сохтмонӣ назорати доимии сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ аз ҷониби кормандони Кумитаи меъморӣ ва сохтмон дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда мешавад. яке аз масъалаҳое ки мебояд қайд кард ин мутобиқ намудани меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ аст. дар давоми соҳиби истиқлолии давлат заҳмату меҳнату ҳамаи амалҳое ки мутахассисони соҳаи сохтмон амалӣ карда истодаанд ҳамааш ба он равона карда шудааст ки дар асоси талаботи имрӯза дар асоси ҳуҷҷатҳои таҳия гардида аз ҷумла консепсияи рушди соҳаи сохтмон барои давраи то соли 2030 мо ният дорем ки як муҳити мусоид барои зисти аҳолӣ як фазои пешрафтаи соҳаи сохтмон бояд бунёд созем. таҷрибаҳои пешқадаме ки дар дигар давлатҳо ҳастанд аз худ карда як тоҷикистони ободу зебо бисозем.
мавқеъсозии давлату ҳукумати кишвари мо дар арсаи ҷаҳон аз лиҳози шаҳрсозиву тамаддунофарӣ боиси фаҳмандии ҳар як сокини мамлакат буда имрӯз пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ва тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо як суръати баланд рушд карда бинобар таҳлилҳои коршиносони соҳаи сохтумону меъморӣ дар як муддати кӯтоҳ ояндаи дурахшони тоҷикистонро дар интизор аст.